масъалаи мукофот додан ва ҷазо додан дар тарбияи кӯдакон бисёр баҳснок аст. ҳар як падару модар мехоҳад бидонад ки оё барои рафтори хуб фарзандро бояд мукофот дод ва барои рафтори бад ҷазо дод ё роҳҳои дигаре вуҷуд дорад. таҷрибаи дигар давлатҳо солҳои охир бештар ба усули мукофоти мусбат ва натиҷаи табиӣ тамоил дорад, яъне ба ҷои ҷазои сахт паёмади табиӣ рафтори бадро фаҳмондан ё татбиқ кардан. Масалан, агар дарс нахонад, ба савол ҷавоб дода наметавонад ва ин аллакай барои ӯ таҷриба шуд ва ба ҷои мукофоти моддӣ бештар таърифу таҳсин ва имтиёзҳо монанди вақти бозии изофӣ дода мешавад. дар мо бошад истифодаи ҷазои мулоим ба монанди огоҳӣ, танбеҳ ё ҳатто ҷазои ҷисмонӣ ҳам маъмул буд, вале бо гузашти вақт аксарият мефаҳманд ки ин усулҳои сахт натиҷаи беҳтар намедиҳанд. дар тарбияи имрӯзаи кӯдак тавсия ин аст ки мувозинат нигоҳ дорем. мукофот додан барои рафтори хуб метавонад кӯдакро ҳавасманд созад, аммо ин набояд ба одати барои ҳар кор ту тӯҳфа мегирӣ табдил ёбад. беҳтар аст ки мукофотҳо бештар маънавӣ бошанд. офарин гуфтани падару модар, нишон додани ифтихор ё якҷо бо ҳам ҷашн гирифтани камёбии кӯдак, масалан ба ҷои рафтан ба дилхоҳи ӯ. ҳамин тавр кӯдак мефаҳмад ки корҳои хуби ӯ қадр карда мешаванд, вале на ҳамеша маҷбур аст барои онҳо чизи моддӣ интизор шавад. дар мавриди ҷазо усулҳои ғайризӯроварона афзалтар аст. ҷазои ҷисмонӣ ё қабеҳ гуфтан ба кӯдак таъсири манфӣ дорад, ӯро тарсончак ё хашмгин мекунад. ба ҷои ин метавон паёмадҳои манфиро истифода бурд. масалан, агар кӯдак қоидаеро вайрон кард, вақти бозии ӯ коҳиш дода мешавад ё бояд узр пурсад ва хатояшро ислоҳ кунад. волидайн бояд ҳамеша фаҳманд ки чаро чунин ҷазо ё паёмад татбиқ мешавад, то кӯдак адолатро эҳсос кунад, на кинаву ранҷишро. натиҷатан бо мувозинати дурусти мукофот ва ҷазо кӯдак меомӯзад ки барои рафтораш ҷавобгар аст ва ҳар амалаш оқибате дорад. дӯстони гиромӣ, оё шумо ин таҷрибаҳоро анҷом додаед? назари худро ба мо лутфан ирсол намоед. шарики барномаи мо ширкати Линдавид мебошад. новобаста аз боду ҳаво ва фасли сол, оилаи мо сирри хурдакаки худро дорад. Линдавид бо витамини D.